ассалому алайкум дӯстони азиз. Барои наворҳои моро пурра фаҳмидан аз шумо хоҳиш мекунем, ки то охир хуб гӯш кунед ва барои дигарро ҳам дидан дар зери навор лайк монед ва ҳар касе ки ба канали мо меҳмон мешавед, тугмачаи подписатсияро зер кунед. Агар ки шумо омода бошед, мо навори худро шурӯъ кардем. Япония заминларзае ки аҳолии ин давлатро бадаҳшат андохт. баъд аз заминларзаи сахт, наҷотдиҳандагон ба мақсади одамоне ки баъд аз фурӯ рафтани биноҳои баландошона зинда монданд, хостанд онҳоро наҷот диҳанд ва барои ин аз назар гузаронанд. онҳо дохили як хонаи вайронае шуданд, ки ҳоло барои оила барпо карданашон 2 сол ҳам нашуда буд. вақте дохили хонаи фурӯрафта як занеро диданд, ки ними баданаш метофт, байни бинои чаппашуда хоб мерафт. роҳбари наҷотдиҳандагон вақте аз як шикофие назар кард, хоб будани ин зан ӯро дар тааҷҷуб афтонд. ин зан ба монанди оне хоб буд, ки чизеро ҳимоят аз ин чаппа шудани деворҳо мекард. яъне бо зону хоб буду дастонаш рӯи ҳам гузошта худро болои чизе партофтагӣ бар ин менамуд. вайрон шуда афтидани деворҳои бино миён ва сари ин занро ба ҷароҳати вазмин дучор карда буд. роҳбари ин наҷотдиҳандагон шояд зинда бошад гуфта нафас гирифтанашро тафтиш мекард. афсус, ки ин зан аллакай вафот карда буд. наҷотдиҳандагон барои аз дигар биноҳое ки фурӯ рафта буд, хостанд аз назар гузаронанд. аммо сардори наҷотдиҳандагон бошад гуфт: каме сабр кунед, биёед ҷасади ин занро барорем. ва бо ҳамин тариқ вақте ҷасадро гирифта бо чашми сар бинанд, ки дар оғӯши ин зан як кӯдаки хурдсол хоб буд. модари бечора барои ҳимоя кардани ин фарзандаш ҷони худро дар ҳамин ҳолат аз даст додааст. мегӯянд вақте наҷотдиҳандагон наздик ба бино мешуданд, садои як зане мебаромад, ки мегуфт: ба ин тараф оед, зудтар оед, дар ин ҷо кӯдаке зинда мондааст. гӯён садо мезад. ҳамин тавр вақте сангпораҳоро гирифтанд, модар аллакай вафот карда буду тифлаки 3 моҳа ӯ дар як матоъ зинда монда буд. наҷотдиҳандагон ҳам шод буданду ва ҳам ғамгин. шодияшон ин буд, ки тифлак зинда мондааст, аммо сабаби ғамгин шуданашон модари тифлак дуньёро тарк карда буд. вақте аз матоъ кӯдакро гирифтанд, дохили матоъ як телефоне буд. мегӯянд ва дар телефон чунин номае нависта шуда буд: писарам, агар ман мурда бошаму ту зинда бошӣ, фаромӯш накун. бар ту меҳри зиёд дода натавонистам ва бо ҳамин тариқ туро аз ҷони худ дида дӯст медорам. худро эҳтиёт кун, модарат гуфта нависта будааст. мегӯянд табибон вақте ин ҳолро дида мегиристанд ва дар ҳамин ҳолат табибон ин кӯдакро дар як матоъ печонда гирифтанду бо худ бурданд. дӯстони азиз, ҳиссае аз ин қисса чист? ҳиссае аз ин қисса онест, ки агар шумо фаҳмида бошед, дар ин ҷо модар ҳатто ҷони худро аз даст дод. барои чӣ? барои зинда мондани фарзандаш. бинед, ки модарон чӣ зоти меҳрабоне ҳастанд, ки чӣ гуна инсон, чӣ гуна фариштае ҳастанд, ки омодаи ҳар коре ҳастанд, то худ бимиранд ва фарзандони онҳо зинда монанд. доимо саломату сарбаланд, хонаободу саодатманд бошед.